ҳар рӯз як қонуни нав, як тағйироти нав, дигар чизо бештар аз 20 кор дошта бошад. яъне ки ситуатсияҳое мешавад ки шумо дар ягон мушкилӣ дучор мешавед. ассалому алайкум ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. як информатсияи нав пешкаши шумо мегардонем. Бо диққат видеоро тамошо кунед ва ҳатман лайк гузоштана фаромӯш накунед. бародарое ки дар шаҳри Москва қарор доред, барои шумора стоматологи тоҷик дар кор боша, рақамҳои телефонаш мебирояд. духтури дандон бародари тоҷик дар хизмати шумо мешавад. қонунҳои нав дар Федератсияи Русия аз рӯзи 1 октябри соли 2026. дар анҷа аввалан мехоҳам як чиза қайд кунам. бисёриҳо дар комментария менависонанд ки ҳар рӯз як қонуни нав, як тағйироти нав, дигар чизо. бародари азиз, ҳар чизе ки официальни информатсия мешавад, мо ҳамон чиза мегирем, пешкаши шумо мекардем. ба ин рӯзо даҳҳо ва садҳо қарору тағйиротҳои нав мешавад. мисол сомонаҳои Федератсияи Русияро шумо як бор аз назар бигзаронед. мо аз байни ҳамаҳо бо ҷудо карда кадомеш ба муҳоҷирон тааллуқ дорад, ҳамуша видео мекунем ва мефаҳмонем. ба ҳамин хотир кадоме ки ақли пук дора мақсади гапи ман, тамошо накунам видеоро, гапҳои зиёдатӣ нанависонам. аз 1 октябр вайбҳо дар минтақаҳо манъ карда шуданд. минтақаҳо ҳуқуқ гирифтанд ки фурӯши вайбҳоро дар қаламрави худ манъ кунанд. аввалин шуда инро Пермский край дар асос қабул кард. асоси ин қонуни федералӣ аз 29/06 соли 2026 ва дуюмин кортҳои бонкӣ на бештар аз 20 аз 1 октябри соли 2026 як нафар наметавонад дар як бонк бештар аз 20 корт дошта бошад. бонкҳо вазифа доранд ки инро назорат кунанд. асос қонуни федералӣ аз 29/06 соли 2026. сеюмин чиз бошад, боҷҳои давлатӣ барои муҳоҷирон аз 5 то 8 баробар зиёд мешавад. аз 1 январи соли 2027 РВП, яъне ки иҷозати иқомати муваққатӣ ва виднажительства, нархҳо якбора баланд мераванд, дар баъзе ҳолатҳо то 10 баробар. асос қонуни федералӣ аз 29/06 2026. боҷҳое ки барои гирифтани РВП ва виднажительства шумо пардохт мекардем, ана ҳамин чиз бигем то 10 баробар нархи боҷи давлатиш боло меравад. ва дигар қисм боз дар госуслугӣ тугмаи изтирорӣ пайдо мешавад. хабари фаврӣ дар бораи қаллобӣ, яъне ки ситуатсияҳое мешавад ки шумо дар ягон мушкилӣ дучор мешавед, ҳамонҷода як мақсад услугаи нав ташкил мекунанд, як функсияи нав ташкил мекунанд барои огоҳ кардан ба мақомот аз ҳолатҳои хатарнок. ва инчунин шаҳрвандон метавонанд худашон зангҳои байналмилалӣ воридшавандаро манъ кунанд. хоб тамошобинони азиз ва гироми қадр, ин буд як чанд қисмҳои пешниҳодҳои нав барои тағйироту иловаҳое ки барои муҳоҷирон тааллуқ доштанд. як қисмаш дар моҳи октябр таҳти амал қарор мегиранд ва як қисми дигараш бошад аз моҳи январи соли 2027. ҳамарӯза видеоҳои моро пайгирӣ кунем ба ҳамин хотир ва аз информатсияҳои нав огоҳ мешавед. агар ки савол дошта бошед дар ҳамин видео бинависонед. худо хоҳад дар видеои оянда ҳамаи саволҳоро бо видеои пештара мехонем ва ҷавоб мегардонем. зиндаву сарбаланд бошед. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.